ассалому алайкум тамошобинони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори Корвон, аз тарафи Пажарка, нулевой дарвоза якум ряд. Анамхе паплинои новинкаи дубайски тоза якум сортош. Марҳамат, анами гил омада, гили комбахти беҳад хушрӯ иди ранг дора. Сангошон аҷоиб хушрӯ задагиай тоза задагиай сангош. Ҳангоме ки бозор мебиёед ҳамеша маҳмиятед санг дора, оригинал, пол оригинал, баъд бо санги простой. Ине ки ӯзи мебинед и оригинали якум сортай. Хулоса нигоҳ кунед чихо хушрӯ, ҳам бисёр задагиай сангош, ҳам фасон. Нархи 3 метри и дӯстони азиз ҳозир. И 3 метрш донада чанд пулай? 250 сомон буда. И тоза шай бо арзон мешавад дӯстони азиз. Нависед бор ҳозир навомадагиай ҳозирашта ҳамин нархай. Шояд ки оянда ё қиматтар шавад ё арзонтар. Чун ҳамин арзонтарак шавад бо ма видео карда ба шумо нишон метиҳем. Оз дигар рангошам нишон метиҳем. То охири видеоро тамошо кунед. Сангои паплинои дубайски мисол фасонои новинкара арзоношам ҳастай. То охири видеоро бинед. Ана ин намудастай беҳад хушрӯ. Ишам фасон. Иш чанда? 230 сомон. Ин намудаш бо 230. Иш 250 не. 230. Ина бинед. И якум сортошай диде. Ҳам полоска дора, ҳам хидаш анамхе гили фасон, санги хушрӯ, гили комбахтия. И ай наздику тамоман анамхе мебинед, гумон мекунед комбахтай. Ҳозир бо дигар хелшам аста. Дигар хелшам нишон тиед. На. У рангашам фасонай, ишам фасон. Ёдовар мешавам дӯстони азиз ки нархи донаша гуфтаистам. Касе опт мегира бо арзонтарак мешава. Тамошобинони азиз, имрӯза видеода ма чӣ мекунам? Кӯшиш мекунам фақат полоскадорора ба навор гирам. Оригиналош анами полоскадорояй. Диде дар як видео ма фаҳмондагӣ будам. Ина боз ҳам ба шумо мефаҳмонам. Анами полоскадорош хушрӯ бошад. Ана гилш бошад лавдоманӣ, природа, и ранги итальянски комбахтои дини мазурай нисхаш. Нархш, и нархш чанда? Иш 200 сомони дӯстони азиз. Санг шабинед чихо хушрӯ задагиай. Якум сорт, 3 намуд санг. Худаш оригинал. Ҳоз дигар гилшам дора ази? Дигар гилшам нишон метим. Вайшам 200 сомонай. Санги оригиналай. Намереза? Сангой тоза намерехта. Дӯстони азиз, ҳамеша ба назар гиред. Ана баъд бо ҳаст полоскадор аз анами лавдоманӣ бо дигар хелш. На марҳамат. И бо дигар рангш, дигар гилш. Оя буркшоед хушрӯтарак нишон тем. Авай дигарая бу тагангиш. Иниш чанда? Ишам хушрӯ. Ишам бинед чихо хушрӯ рангаш. Инам 200 сомон як либосаш. Нархи донаша гуфта истодам дӯстони азиз. Оптимда бо арзонтар мешава. Ино ҳамашон оптимуш арзонтарай. Ина бинед. Аз 10 та боло гиред, баъд оптимешидаст. 3 хел санги пурра. Санги оригинал задагиай. Ина бинед. Ана гил бо тамоман гули зур, гули фасон. Лавдомани айна. Чӣ хеле гуфтам, ино ҳамаш нусхаи комбахтои итальянски комбахтои дини мазур сомонаи дӯстони азиз. Касоне ки мисол подписчикони ҳамешагии моян, мисол тамошобинои ҳамешагии моя ҳамаи видеои моро тамошо кардагӣ ҳастанд, медонанд ки комбахтои дини мазурара ма ба навор гирифтанда. Анамхе гуло буд, ҳамхе природа. Ишам 200 сомай? Инаш 190 будай дӯстони азиз. Иш бо 10 сомаида арзон будай. Хулоса инами новинкаҳошон ози як маротибаи дига ман мебинам кадом намуд бо полоскадоро ҳаст, шумода нишон метам. Ана ёфтан бо яктаи дигашам нишон тем. Ана гули фасон. Чӣ тавре ки гуфтам полоскадор. Диде? Иш бе лавдомания, я? Ям лавдомания?
این در نظرم به لابدومانی تو اینه بینه یک اوقا لابدومانی نیست خلاصه بینه دانم خیلی گلی خوش رو رنگی فسون سانگجوشم اینه از نزدیک انا به لابدومان انا اینه یاسا چند؟ 170 اینه یو اوریجینالوش اینه دوستانی عزیز اینه 170 сомон санги пурра шай оригинал шай ина марҳамат боазанаи гулш ҳастай ино дӯстони азиз ино бе полоскаш ҳастаям нусхаҳо баъд сангшам шояд ки простой боша агар полоскадор дам занан санги простой боша агар нархаш арзонтарай ҳамеша ба назар гиред вақте ки бозор мебиёед ин гуло ҳастай бисёр нуқтаи савдода ҳастай як бор бинед медонам ки бисёр ҷо одам ҳамхе оригинали хушрӯ мезананд санга бинед баъд аз анамунҷо харидорӣ кунед